дар боби қарз аҳодиси зиёде ворид шудааст ки албатта савоби зиёде дорад. хеле қаблан ҳам ишора карда будем ки агар нафаре ки барои қарздори худ муҳлат бидиҳад, ба он муҳлати додаи ӯ ҳар рӯз савоб мегирад. вақте ки муҳлат қариб ба интиҳо мерасад, агар қарздор фақир бошад, агар муҳлати ӯро дароз кунад, тамдид кунад, 2 баробари дигар аҷру подош дода мешавад. аммо ногуфта намонад ки қарздорӣ сабаби манъ шудан аз ворид шудан ба ҷаннат мегардад. вақте ки инсон қарздор бошад ва қарзи худро адо накунад, ба ваиди сахт гирифтор мешавад. чунки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар ҷанозае ҳозир шуданд ва пурсон шуданд, гуфтанд ки 2 динор қарздор аст. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд ки ҷанозаи инҳоро шумо бихонед. ва саҳобае бо номи абу қатода разияллоҳу таъала анҳу он кафил шуданд. он гоҳ пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҷанозаи он нафарро гузориданд. ва бандаи муъмин ҳама вақт кӯшиш кунад ки дар ҳоле ки дар қайди ҳаёт аст, пеш аз он ки ба маҳшари қиёмат меравад, қарзи худро, пиҳилии худро бихоҳад. чунки инсон як табиати аҷибе дорад. агар ҳаққи ӯ вақте ки фавт мешавад, дар ҳолати мушкилот гирифтор мешавад, ӯ ҳаққи худро талаб мекунад. ҳамчунон ки дар китоби ақоид омадааст ки агар нафаре ки аз деволи касе агар кулухе канда бошад, дар рӯзи қиёмат ӯ даъво мекунад ки барои вақти пиҳилӣ нахоста бошад, агар он ҳоҷаташро аз ӯ пурсон мешавад. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар мавриди қарздорӣ фармуданд ки шумо нафсҳои худро дар ҳолати амн будан ба хатар нагузоред. пурсиданд ки он чи аст? гуфтанд ки қарздор будан. яъне қарздорӣ барои банда шахсияти инсонро аз байн мебарад, обрӯ эътибори инсонро мебарад. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар як ҳадиси муборакашон фармуданд ки ривояти имом бухорӣ аст ки куллу уммати ядхулуна алҷанната илла ман аббо. ҳамаи уммати ман гуфтанд дохили ҷаннат мешаванд магар касе ки ҷаннатро худ нахоҳад. қила ман аббо ё расулаллоҳи саллаллоҳу алайҳи ва саллам. пурсида шуд ки ҷаннат ҳамин хел мақоми олӣ аст, ки аст ки ҷаннатро намехоҳад? расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд ки ман атоъани фақат дахала алҷанната ва ман асони фақат або. яъне касе ки маро итоат мекунад дохили ҷаннат мешавад ва касе ки бефармонӣ мекунад ӯ ҷаннатро худ нахостааст. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам барои адо кардани қарз уммати худро доим таъкид мекунад. ва бибинем худи имом абу ҳанифа раҳматуллоҳ алайҳ ҳам дар як дуои худ мефармояд ки аллоҳумма камо сунта ваҷҳи ани суҷуди лиғайрика фасунҳу анил масъалати анил ғайрика фа иннаҳу ло яқдиру дафъа зурри ва нафъал хайри илла анта. яъне маъно ҳамин аст ки ҳамчуноне ки маро барои махлуқ мо саҷда намекунем, инчунин бояд ҳоҷатҳои худро ҳам мо аз худованди маннон, ғаффор, раҳим, карим аз он талаб кунем, то ин ки ҳоҷатҳои моро бароварда гардонад. чунки соҳиби нафъу соҳиби зар, холиқи ӯ ҳама худованди маннон аст. ва кӯшиш кунем ки агар қарздор бошем, зудтар қарзи худро пардохт кунем, то ин ки дар маҳшари қиёмат ба ваиди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам барои мо фармудан гирифтор нашавем. ва салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.